ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хушомадин ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, кадомида ки наворои ман махқулай лайка бимонед, дастгирӣ кунед, комментҳои бениҳоят хубтона интизором. саломат бошен ки бо мо ҳастен. раҳмат барои дастгириҳотон дӯстони азиз, барои комментҳои хуб. ҳамеша духтаро тарзи тайёр намудани пирожни корзинкаро барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозимаи орд 1 пиёла ордро гирем бо ҳамроҳи 1 қошиқча разрыхлител маска, 200 грамм маска, маргарини 70%. мешавад духтаро шедрайлета ягон маргарино ки ҳамаш 70% истифода барен. ӯ мош тайёр мекунем, ҳамхе крошка мекунем. баъд 3 қошиқ чӣ меандозем? сахарни пудра қати ҳамроҳ мекунем. крошкаша тайёр мекунем. охирон 2 дона зарди тухмро ҳамроҳ карда хамирро мешӯрем. хамира ҳозир нишон метим сахти ва сустиша ягон секрет надора. оддия рецепташ осонай, коршам тез мешавен. ҳамин хел нағза ки айқолабак хушру меброя. ҳатман неким дар гармиш тез-теза мегирен. айқолаб хушру меброя, хнукиш да меброя ва бо гармида осонтара сраза кушода мешава. духтаро и ҳамин рецепте аст ки қолаб да умуман намечаспа. ира бинен чӣ хел заб зарди хушрӯи зарди тухма андохтагим ҳам қарезона куш мекуна. қолабакода гирифта рӯған ягон чӣ намешакем. ба ҳамин шакл мегирем мемонем. хамириш ҳам хел хушрӯ мулоим хушрӯ паҳн мешавад дар даруни ҳамин қолабо. иҷа ман 2 намуд қолаб да мекунам. ҳам камтар калон мекунам, нимша майдатар мекунам корзинкара. бисёр духтаро рецептша пурсиден. ина духтаро осонай, ҳам бениҳоят хубай. як рецепташ ами як лист ами қолаб шудаге. агар ами қолабако калон боша 15 дона мешава. агар қолабако майда боша 20 дона 22 дона мешава. хела мешава духтаро ба баракатай. ҳа ягон ҷо ки бурдани шуден 2 порсия кунен шумо ҳами кардаги мара двойной расходча гирен. ина бинен як лист ами пур шуд. дар ҳарорати 200 градус мемонем байни духовкада. ина мехел сирхаки хушрӯ шудан. ина бинен чӣ хел ҷудо мешавад духтаро. духтаро красители истифода бурдам. 2 чакра красители топ декор. дарунушда ранг мешава. ранги хали розови кардамша. нежный ранг. ина дарунушда варёнка ҳамроҳ кардам. аз болош крем мекунем. ҳам ороиши бениҳоят хуб, ҳам дарунашда варёнка дора. песочни қати бамаза меша. ҳам хе песочнигиш хушрӯи ҳами пирожни корзинкара рецептша ягон ҷуда бимонем ки дар кортон мешава. духтаро ҳамин рецепта пурсиден телеграмда. ман телеграм канал дорам. ҳаррӯза қай духтаро суҳбат мекунем. кадоме ки намедона силкаша мемонам дароен суҳбати ҳам чати асосида подписатсия кунед, ҳам чати ки духтаро суҳбат мекунем. кадоми хоҳишманда пешакӣ ма ваида ҳамаша рецептуша гуфта будам. боз дар иҷа видеода гуфтам нишон метиҳам. ҳамашон интизор будан. тарзи карданша рецептша сахранид кунед. дар телеграмам мепартом рецептша духтаро осонай. ҳозир бананчикшам нишон метиҳам тарзи тайёр карданша. барои бананчик тайёр кардан мо 1 пиёла орд гирифтем бо ҳамроҳи 1 қошиқча разрыхли тел, боз 200 грамм маргарин ва 200 грамм сметана, 1 дона зарди тухм. ҳозир хамирро мешӯрем. умош тайёр мекунем. зарди тухм 1 дона басай. сафеди тухме ки 2 та дар корзинка ҳамроҳ кардем, 1 та дар бананчик гирифта дар дигар коса мондагиам барои бизе тайёр кардани даруни бананчик. ина сафеди тухми 2 таи корзинка, 1 таи бананчик, 3 дона бо ҳамроҳи шакар.
150 грамм шакар миксер мезанем, лат мезанем, сахт мешавад. ҳатман коса қоқ бошад, ба миксер лат мезанем. бисёриҳо миксери маро мепурсанд, подписчикои нав пешинаҳо медонанд аллакай миксери пешина май ватш пастае, лекин ма бисёр вақти мерава вақти заданда лат заданда. шумо миксерото мощности баланд бошад тезда мезанед. кадоме ки харидание мощности ҳаму ваттш 800 гирен 1000 гирен, ҳам кортон тез мешава, ҳам сливкида нағзай вақте заданда тезда сахт мекуна. мощности паст дер 20 дақиқаи вақти одама мегира, мощности баланд дар 5 дақиқа вақт лат мезана. ана михел бизера ҳамроҳ мекунем, чормағз мепошем, дар ҳарорати 200 мепазад. ана михел бананчикои бамаза мешава. ягонташ мекафа духтаро. хавотир нашавем, барое ки бизе вақти даруни ҳарорати баланда дам мекуна, ҳам кам тараки мекафа, ягонташ ҳамаш не духтарам, я ду сеташ мешава. хавотир нашавен, ҳеҷ гап надора. вақте ки пухтен гирифтен бо ҷошда маҳкам меша, меиста сахрни пудра мекунен, намоён намешава. баъд хоҳен духтаро варёнка кунен дарунашда. И варианта мешава, варёнка бо чормағз бамаза мешава. ина и рецептам тайёр шуд. болоша сахрни пудра мекунем. ана мехе тилоранг шава, басай бисёри баъд сирх накарда бигирен. духтаро мо хонаи очам омадем. кӯдакоқати иҷада келин пухтестай трайфл. рецепти трайфл инами красни бархаташ обични бисквити классическида краситель ҳамроҳ кардагия, красители сирх камтар ҳамроҳ карда, камтар розвича омада. бисёри баъд бояд ҳамроҳ кунӣ ба красителам, фақат топ декор қати хушрӯ меша. ҳархе красител хушрӯ намешава. баъд иҷада ҳамхали шоколадни бо пухтай ҳарди ҳамиё 13 тухмия, инами як порсуш 13 дона тухм, 13 қошуқ шакар, 13 қошуқ орд, 2 пачка какаои кент. даами рецепти пирожниш. иш пирожни ирискай да канали ма ҳастай, тарзи буриданаш дига хе буридай. ҳаму рецептаи дарозак. иш наполеонай духтаро, ами канали ма да чандта рецепт ҳастай. наполеони 4 кунҷа пухтай, бай хали буридагиш 3 кунҷа буридай. духтаро ина бинед. ҳами листи 4 кунҷа да пухтагия, ами 6-7 қават мешава наполеон ҳам хали кардай. креми наполеон с кушони молоко бо ҳамроҳи сливични масла. трайфлода кремош, творожный сыр, қати сливки петмол буд. шоколадни пирожни дам ҳами сливки петмол қати творожный сыр буд. ина иҷаш дам ҳамие трайфл дам. салати лаваш қати тайёр кардестай келин. иҷада бодиринги салёни дора, тухма майда реза кардагия, гӯшти мирға майда реза кардагия, майонез ва кукурузи консерва. ана михел мепечонем ба корчаи тез ҳатман бубурен ки лаваша камта қиинтаре буриданаш. ба корчаи тез мебурен, ана михел ровни хушрӯ мебӯя. як салати бамазай, кам расходай, дарунаш ами бодиринги салёнӣ дорад, тухм дорад, мирғ дорад. ҷигори консерва. иш салати сезараи сир дорад, сири колбасни, бодиринг, помидор, ҷигори консерва, кирешки, майонез. иҷа духтаро зодрӯзи Юсуфҷони моай, рӯзи мавлудша, 1 сола шудак. подписчикои пешинам медонанд чӣ хел рафта иродон буроварда будемша. туи ҳами арӯсака дида буден. на Юсуфҷони мо 1 сола шудай. ина мехе ороиша ҳавас кадай, очаш тайёр кадай. ҳама ороишора очаш кадак. иҷа худмон ба худмон шиштем духтаро. хирсандӣ ҳами оилавӣ хирсандӣ карда шиштем. худмон ба худмон будем. ҳами хел Юсуфҷони мо калонак шудестай. мошалло худоҷон умша дароз куна. и торта заказ кардем да як кондитер, барое ки мо успед намекардем худмон торт кунем. ба гуфтем як торти хай фасон шава. ҷада Зайнабҷон хирсандӣ кадестай, кӯдако чӣ хелан ҳавас мекунанд. подписчико ёдиш карда буданд, ба хоҳиши шумо гуфтам биё хай ҳамиҷа будӣ ябора сиёмкат кунам, подписчико бубинанд. иҷа гап задестай хирсандай. хела шуд нестай дар видео Зайнабҷон. подписчикои азизи ман, раҳмати калон барои дастгиритон. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад, дар куҷое набошед, ҳамеша дар паноҳи Аллоҳ бошед.